масалан аз суди ноҳияи Исфара хабар ёфтем ки 11 март ҳукми суд дар мавриди ҳамин қазия баромадааст. шумо аз натиҷаи ҳамин розӣ ҳастед? шумо худатон дар мурофиаҳои ҳамин суд ширкат доштед? ҳақиқат рӯба ошкор нашуд. агар аз рӯи адолат, аз рӯи инсоф, аз рӯи виҷдони поку имони комил кор мекардам, албатта ки ҳақиқат ошкор мешуд, ҷазои вай сахт буд. чӯбе ки вай ноҳаққона кард, беадолатона кард, рафтораш назди қонун бам, агар қонун ба нигоҳ кунед, назди қонун бам ин рафтори хуб набуд, назди худованд бам ин рафтори хуб набуд. худи духтарака ҳамон аҳли оилаи ҳамон мардака суд пурсӣ? Напурсидан адвокат талаб кард сони духтар ки модараш пурсиду, негиз модараш як калима газад ки обдаси ино гите брондуну дигиша намедонам министон бу тахтах кард министон бо будуд. Агар ҳавоҳо хуш набошад чӣ хел вай меларза ё духтараш беҳуш мешад. Инвой напурсид, духтаракам пурсид суд, духтарак ягон калима гам назад ҷои духтарак додош гавзад. Ман ина то президент мерам гуфтам, ман ҳамонҷа нагӯвин занамам ҳамонҷа нагӯфт ки то президент мерам ки ягон кас аҳамият додигиш негапим. Чунки ман якта пешанон фарзанд набуд, худатон мусобат мана вай фарзанд бошед, дигар мусобат падарат бошед, мефаҳмед фарзанд чӣ. Якти 1 кило 2 кило як то 19 ба дароварин ин ҳунари ҳарки не, яъне худо калом мегӯд мо поянда шудем. Мане ки фиреб додам, ман интика мана додигиш ким нест. бо ман хонаш би чиғда куштагиш бо ман давом мекунам. гуҷои куштора ман менишонтия. қасам хурд ба худо ки намезанаметон бед ҷанам, ман ду таҳан гапа холатон бигӯе, ман намезанам. бо бачам гуфтам, амакҷон дилам ёфсостия, равам шумо мана мезанед, гуфтам. Не намезанам, не амакҷон, гапи телефони негуфт. телефон кати чӣ қадаре ки ама савол тед, ман савол шумо ҷавоб медиҳам, шумо фақат ки мана мезанед. ман дили ман ёфсос гуфтам бо. Не ҷанам, ман агар задам ман ба проблема негуфт. ман зарам ҳамуша бирафти қабдаги мезадам. ҳар душони бо оғӯшаш бигирифте, ина избалоҷонам чӣ карди духтарашам ки ман анаку дидам ки духтари ман сахт шумо над медидааст. фаҳмидам, ман метиям гуфт. ман имрӯз сӯтандам гуфтам ки ҳама қаз 4 бор 5 бор зади, бача зад, худа зад, зади то ман ягон бор министрбозӣ кардагим не. рӯи хотири маҳаллигӣ, рӯи хотире ки агар мусоб тақдири мо якта шуда монад, рӯи хунукӣ нағадад гуфта. ту дар ҳаққи ман номардӣ кардӣ, гуфтам. ту духтара дите ман фарзандӣ мегирам, гуфтам. ҳозир бошидам тия духтари ман фарзандӣ мегирам. чӣ ба ҳаёти ве ман сӯзондагим не, додош сӯзонд. ман сӯзондагим не. чӯ ки бачае ки нағз медид кушт, ҳаёти вай сӯхта ишки намегирад. ман ҳолия мардак ман ин корро намекунам, лекин мегирам, ман фарзандӣ қабул мекунам. Oyunu bunu da Xudo rosa var, ama şunu kimse sağınsı karşıdığında. Dili hemen anca hemşe bir. Yüzde diyor, yüzde tamam. شعرهایی که در دست من است و قسمتی از همون جوان ناکام عاشق و قسم دیگر از یار و دوستان که همچون چی میگم مرثیه‌نامه براش ارسال داشتن در دست من است. تا اونجایی که امکان دست میدید من کوشش میکنم که یک پاره از این شعر بخونم. البته حالت‌های به وصال همدیگر نرسیدن در زندگی خیلی زیاد دچار میشن، یا مانع از طرف خانواده دختر سر میزنند یا مانع دیگر از طرف خانواده پسر و هم ناموافق هستند. لیکن اونچه که روی دست من است اینا شعرگونه‌های پیش از مرگی حزب الله هستند که ناکام از این در گذاشتند. فکر کنم از لحاظ شعریت خیلی خوب هم هستند و مانند به اون که یک نفر لحظه های آخری عمرش را احساس کرده، یک نفری که نفس های آخرین زندگیش میکشد، یک نفری که هنوز تشنه زندگی است. فرضاً یک جا میگوید که دلخون و دل شکستم جانانه خیرباد، محزون و زار و خستم جانانه خیرباد، بنیاد این جهان چو از زوری و زر بود، من از جهان گذشتم جانانه خیرباد.